ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон ва тамошобиноне ки ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон мунтазиранд. бинандагони гиромӣ ёдрас мешавем ки мо бо сафари хизматӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф овардем ва дар литсее барои хонандагони болоиқат қарор дорем ва намоиши ифтихорро махсусан аз ҳамин таълимгоҳ манзуратон мегардонем. тамошобинони азиз, итминони комил дорам ки қаҳрамононе ки имрӯз дар барнома интихоб намудем тавонистанд бо дастовардҳои худ миёни ҳамсабақон, миёни омӯзгорон, миёни дигар хонандагон намунаи ибрат бошанд ва аз иштироки онҳо дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ барои шумо қисса мекунем. ва баъд аз чанд лаҳза қаҳрамонони барномаи имрӯзаро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. бо шабакаи Баҳористон бимонед. бинандагони азиз, боиси хушнудӣ аст ки албатта дар Тоҷикистони мо хонандагони фаъол зиёд ҳастанд ва рӯз то рӯз мо имкон пайдо менамоем қаҳрамононеро интихоб намоем ки дастовардҳои бозам бештару назаррастар доранд. ва тамошобинони азиз, қаҳрамонони барномаи навбатии мо Беҳрӯз Худоёров ки тавонистааст аз забони русӣ муваффақ шавад ва Муҳаммад Бобур Аҳмадҷонов ки тавонистааст ҳам аз фани математика ва ҳам аз фани забони русӣ ба дастовардҳои зиёд ноил гардад. Сараввал хушомадед ба барномаи ифтихор. миннатдорӣ менамоям ба шабакаи Баҳористон ки моро низ хонандаи фаъол меҳисобанд ва ба ин барнома моро даъват намуданд. албатта мо имрӯз аз дастовардҳои шумо ҳарф мезанем ва итминони комил дорам ки як суҳбати ҷолиб бо шумо хоҳем дошт ва сараввал мехостам Муҳаммад Бобур аз шумо суол кунам ки барои чӣ шумо махсусан фани математика ва забони русиро интихоб намудед? аз байни ҳамин фанҳо ба ман фанҳои математика ва забони русӣ писанд омад. аз ин рӯ боз шавқ пайдо шуд ва аз ҳамин сабаб ҳамин фанҳоро интихоб намудам ва дастовардҳои бисёрро гирифтам ва аз ин мақомҳо хурсанд ҳастам. саломат бошед, ташаккур барои шумо. ва Беҳрӯз, шумо махсусан забони русиро интихоб намудед ва дар чандин аз сабқатҳо иштирок намудед. барои чӣ махсусан забони русӣ? ман аз синфи якам ба мактаби русӣ мерафтам ва аз як то чораи русиро меомӯхтам. баъд русӣ ба ман маъқул шуд ва аз синфи панҷӣ вақте ки ба литсей омадам боз дидам ки ҷаба олимпиадаҳои ба ҳар фанҳо аст ва забони русиро ҳам аст. дар гурӯҳи русӣ дохил шудам ва чанд олимпиадаҳо рафтем, ҷойҳои сазоворро ишғол кардем ва интихоби кардаги фанам пушаймон нестам. бинандагони азиз, Муҳаммад Бобур ва Беҳрӯз дар олимпиадаҳо, яъне дар сабқатҳои сатҳи баланд иштирок намуданд. аз ҷумла мо агар ба рӯйхати Муҳаммад Бобур назар бикунем, дар Таиланд, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Индонезия, Англия, Лаос ва чандин аз мамлакатҳои дигар иштирок намуданд ва мақомҳои назаррасро ба даст оварданд. ва сараввал мехоҳем бо Муҳаммад Бобур суҳбат бикунем. шурӯъ мекунем аз олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ки шумо соли ҷорӣ дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намудед ва мақоми аввалро ба даст овардед. ин аз забони русӣ буд. албатта дар мавриди ҳамин дастовардатон маълумот диҳед. иштирок чӣ гуна буд? сабқат чӣ гуна доир гардид? аввал дар сатҳи шаҳрӣ иштирок намудаем ва илҳомамон боз бисёртар шуд ва баъд дар сатҳи минтақавӣ тайёр дида боз сазовори ҷой шудем. дар дари ҷумҳуриявӣ бошад тайёрӣ боз бисёртар дидем ва ҳаракат кардем ки сазовори ҷои аввал гардем. ба мо устод ахтам вақтам кӯмак расонд ки ба тайёрӣ бинем ба ҳамин олимпиада. дар дари ҷумҳуриявӣ хонандаҳо бисёр буданд. ба ин нигоҳ накарда мо ҳамин ҳаракат кардем ки ҷой ишғол намоем. аз бисёр минтақаҳо омада буд. бо дигар минтақаҳо хонандагон шинос шудем, дӯстӣ пайдо кардем ва тавонистем ки бо рақобати якдигар тавонистем ки сазовори ҷой шавем. саломат бошед. ва шумо тавонистед ки ҷои аввалро ба даст оваред? бале. ташаккур, беҳтарин. мо атрофи иштирокашон дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ҳарф мезанем ва маълум аст ки ҳар нафаре ки дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳри ҷумҳуриявӣ ҷо мегирад, рохат мегирад ба олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ. дар мавриди олимпия ки 14 март дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико доир гардид, хоб, ва шумо тавонистед ки медали нуқрагиро ба даст оред. атрофи ҳамин иштирокатон метавонед ба тамошобинон маълумот диҳед? вақте ки ин олимпиада сар шуд ва мо устод огоҳ карда буд ки ҳамин олимпиада сар мешавад дар Амрико ва ба ин олимпиада омодагӣ дидем ва тавонистем ки ҷои сеюмро ишғол намоем. ин олимпиада аз таърихи онлайн гузашт ва саволҳо душвор буданд аз фани алгебра. саволҳои синфҳои 11 ва 10 ҳамхали саволҳои душвор буданд ва тавонистем ки медали нуқраро ба даст орем.
беҳтарин. Саломат бошед. Пеш аз ин, яъне соли 2019 шумо дар олимпиадаи матчи ленҷи ки 11 марти соли 2019 доир гарда буд, иштирок намудед ва мехостем бифаҳмем ки ин олимпиада дар кадом мамлакат доир гардид ё ин ки тариқи онлайн буд ва иштирокатон чӣ гуна буд дар ин сабқа? ин олимпиада дар давлати Тайланд гузашт ва ба давлати Тайланд мо сафар карда будем. Пеш аз сафарамон аз мо имтиҳони онлайн гирифта буданд ки нафарони гузаштагӣ метавонистанд ба Тайланд сафар кунанд. Дар Тайланд рақобат калон буд. Зиёда аз 20 давлат иштирокчиён омада буданд ва аз ҷумла давлатҳои Канада, Индонезия, Амрико ва дигар давлатҳо омада буданд. мо тавонистем ки дар ҳамин олимпиада ҷои сеюмро ишғол намоем. Бале, вақте шумо иштирок мекунед дар сабқатҳои сатҳи ҷаҳонӣ, мебинед рафиқонатонро аз дигар мамлакатҳо, бо онҳо дӯстӣ пайдо мекунед ва оло ҳаст ягон дӯстатон ки аз хориҷ аз дигар мамлакатҳо бошад? Бале, акнун мо кам тарс пайдо шуда буд пеш аз олимпиада, леки ба ин нигоҳ накарда бо онҳо мо дӯстӣ пайдо карда, то ҳозира бо онҳо суҳбат карда якдигармона аҳволпурсӣ мекунем. Беҳтарин, ташаккур барои шумо ва бинандагони азиз мехоҳем бо Беҳрӯз ҳамсӯҳбат шавем ва чӣ гуна ки медонем Беҳрӯз низ дар сабқатҳои гуногун иштирок намудааст, ҳамзамон дар сабқатҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ва умедворам ки алҳол атрофи иштирокаш дар ин гуна сабқатҳо барои мо маълумот хоҳад дод. Беҳрӯз, шумо дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ соли ҷорӣ иштирок намудед аз фанни забони русӣ, мақоми якумро ба даст овардед. Доир ба иштирокатон дар ҳамин сабқат мехоҳем ҳарф бизанем. Кай буд, чӣ гуна сурат гирифт, хонандагон аз кадом минтақаҳо буданд, чӣ гуна тавонистед ки мақоми аввалро ба даст оред шумо? ин олимпиадаи ҷумҳуриявӣ мо ба ин олимпиада бо маълимамон хеле тайёр дидем ва шабу рӯз фақат хондем ва дар вақти рафтан ҳама ҳаяҷон буд ва дар он ҷо вақте ки номгузорӣ мекунам беҳад бисёр буданд, одамо бисёр, 200-300 нафар зиёд буданд аз ҳар минтақао. Якум нақли хатӣ гирифтам ва нақли хатия хондан, ду бор хондану мо нависем, споридем, баъд аз он тест овардан. Тестҳо бисёр буданд ва калимаҳои русиро буданд ва ҳамашро споридему дар вақти рафтан ҳама ҳаяҷон буд ки чандум ҷо гирифт, хеле сих буданд, ҷо нагирифтем хеле. Баъд вақте ки рафтем, мунтазир шудем, баъд ҷавобо буромаданд. Баъд вақте ки дидам болоя якум нависагӣ, хеле хурсанд шудам. Ба падарам занг задам, гуфтам ман якум ҷо гирифтам. Табрик бача. Чӣ гуфтам баъд? Ҳангоме ки занг задед, гуфтед ки ҷо гирифтам, чӣ гуфтам? Ман гуфтам табрик бачаем, гуфтам. Ҳамаш кардам, баъд гуфтам ҳам хеле сол ҳам ҳаракат кардам ки ман хеле хурсандам. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Вақте ки масалан иштирок мекунед дар олимпиадаҳо, он чизе ки шумо омодагӣ мебинед дар олимпиадаҳо, ҳамон саволҳо барои шумо пешниҳод мешавад ё на? Ё умуман он чизе ки шумо тайёрӣ дидед, барои шумо саволҳо пешниҳод намешавад ва дигар мавзӯъҳо ҳастанд? Ин гуна ҳолат аст? ин гуна ҳолатҳо кам мебиёнд. Мо ба қариб ҳама мавзӯъ тайёрӣ мебинем, баъд аз онҳо нимашон мебиём. Як хеле саволҳо ҳастанд ба мантиқ кор карда мешаванд, як хеле калимаҳо, асолҳои мантиқӣ ҳастанд. Бале. Саломат бошед. Ҳаст то ҳоло чизе ки шумо хуб аз худ накардед, намедонед? Бале, ҳаст. Назар ба забони русӣ, омӯхтани забони англисӣ осонтар аст барои шумо? Осонтар аст. Забони англисиро низ медонед? Медонам низ. Ташаккур барои шумо ва бинандагони азиз, яке аз муваффақиятҳои хонандагон дар ҳамин аст ки ҳангоми иштирок дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ, вақте ки агар забонро медонанд, дигар душворӣ намеорад ва метавонанд ба дилхоҳ саволҳое ки барояшон пешниҳод мешавад посухи дақиқ бидиҳанд. Ва ҳар хонандаеро ки мо ба барномаи ифтихор даъват менамоем, агар дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуданд, маълум аст ки зиёда аз 2 ё 3 забони хориҷиро ба хубӣ медонанд, аз худ карданд ва метавонанд дар сабқатҳо рақобат бикунанд миёни хонандагони дигар мамлакатҳо. Ташаккур барои шумо Беҳрӯз ва атрофи дигар дастовардҳои шумо баъдтар ҳамсӯҳбат мешавем ва бинандагони гиромӣ, алҳол мехоҳем суҳбатро бо Муҳаммад Бобур идома бидиҳем. Муҳаммад Бобур, шумо чанд маротиба дар олимпиадаи байналмилалии IMEC иштирок намудед ва сазовори мақомҳои назаррас гардидед. Биёед атрофи иштирокатон дар ҳамин сабқат ҳарф мезанем. Чанд маротиба иштирок намудед ва ин кадом солҳо буд ва кадом мақомҳоро ба даст овардед? Марҳамат. дар олимпиадаи IMEC ман 2 бор иштирок намудам. 10 май соли 2021 якум бор иштирок намудам, синфи 9 будам ва сазовори ҷои 4 гардидам. Ба ман хеле писанд наомад ва ҳаракат кардам ки ба ҷои аввалро ишғол намоям ва соли 2022 бошад низ дар ин олимпиада иштирок намудам. Ин олимпиада тариқи онлайн гузашт. Соли 2022 ҷои сеюмро ишғол намудам
و این سال نیز حرکت میکنم که جای اول رو اشغال نمایم. یعنی 2 سالی که در این المپیاد شما اشتراک نمودید هر 2 سال به طور آنلاینی بود. بله تشکر برای شما. دشوار نبودن سوال‌هایی که پیش اومد؟ سوال‌ها از فن متماتیکا بود. سوال‌های دشوار بودن که بسیار شما نگذشته هستیم و خیلی که می‌دونیم در دیگر دعوت‌ها المپیادهایی که طریق آنلاین پیشنهاد میشوند و مثلا شما اشتراک میکنید از المپیادهایی که به خود همون دولت‌ها سفر میکنید، اون فرقیت هست میونی سوال‌ها و میونی مثلا مسئله هایی که براشون پیشنهاد میشود؟ وقتی که طریق آنلاین اشتراک میکنیم ما با دیگر آدم‌ها دوستی پیدا کردن نمیتوانیم. وقتی که بعد اون دولتی که همون المپیاد گذشته سفر مینماییم در آنجا با همین رقابتیان خودمون دوست شده میتوانیم. یعنی تنها فرقیت در همین است؟ نه، اکنون طریق آنلاین نظر به سفر کردن دشوارتر است. دشوارتر است. بله. سلامت باشید. تشکر برای شما. شما سال 2021 باز در یک سبقت سطحی جهانی اشتراک نمودید که این در ایالات متحده آمریکا دایر گردید در المپیاد کاپرنیکوس و مقام سوم را به دست آوردید. بله. مرمت در مورد همین دستاوردتان معلومات بدهید که چگونه مثلا سبقت دایر گردید و فکر میکنم سفر نموده بودید به ایالات متحده آمریکا یا طریق آنلاین دایر گردید؟ این المپیاد نیز طریق آنلاین گذشت و از فن‌های فیزیکا، گئومتریا و الگبرا بود. در این المپیاد زیاده از 3000 اشتراکچی اشتراک نمودند. از زیاده از 30 دولت بود و دولت تاجیکستان هم نیز اشتراک نمود و ما توانستیم که سزاوار جای شویم. بله. چرا نتوانستید که مقام دوم یکم را به دست آورید؟ اکنون با من فن فیزیکا و گئومتریا کمتر دشوار شد و نتونستم که با سوال‌های از همین فن‌ها جواب درست رو نویسم. بله. یعنی نگاه نکرده با اون که همین فن‌ها برای شما نافهمو بود توانستید مقام سوم رو به دست آورید میون دولت جهان که این هم یک موفقیت است برای شما. بله واقعا هم سلامت باشید. تشکر برای شما. چند آزمون‌های دیگری که مثلا حکومت جمهوری تاجیکستان راهبریت عالی مملکت پیشنهاد نموده است میون تمام قشر جامعه اقدام نکردید که در کدام از این آزمون‌های سطحی جمهوری شرکت ورزید؟ در آزمون جمهوری این فروغ معرفت اشتراک کردنی هستم و تیاری دست دادم. کوشش کردم که خوبتر تیاری بینم و سزاوار جای شوم. بهترین. سلامت باشید. دویر با اشتراکتون در دیگر سبقت‌ها حرف میزنیم. در یک سبقتی که مثلا دولت انگلیا راه اندازی نموده است و این آماده نمودن لایحه است و این سبقت نام دارد یونیسف و شما چند سال پی هم اشتراک نمودید. مثلا در نزد ما هست 2021 2 مرتبه و میگونه سال 2022 چند مرتبه دیگر شرکت نمودید. با کدام برنامه ها شما توانستید که موفق شوید؟ المپیاد یونیسف 3 سال شد من اشتراک میکنم و توانستم جای اشغال نمایم و برای لایحه ساختن آسان نیست، خیلی دشوار است. باید با کامپیوتر کار کردن رو خوب دانید. با پروگرام‌های ایلوستریتور، فوتوشاپ و دیگر پروگرام‌ها باید خوب کار کرده توانید. یعنی برنامه‌های گوناگون رو باید از خود کنید. بله. برنامه‌های گوناگون باید از خود کنید. من لایحه برنامه از فن شیمیا و بیولوژی تیار نمودم. در فن شیمیا نام موضوع بارون کیسلاتدار بود و چه اینو پیشگیری کرده می شود. من همین لایحه ساختم و چه پیشگیری کردن شد در همین لایحه خودم نشون داده بودم. بله یعنی بارونی که کیسلوتا دارد به قول زیان و ضرر دارد چگونه اون رو باید ما پیشگیری کنیم؟ چگونه باید پیشگیری کنیم؟ برای پیشگیری این یک دو الیمنت رو به آب اضافه کرده می توانیم همین بارون کیسلاتدار رو پیشگیری نماییم. بله سلامت باشید. و شما توانستید بعد مقام سوم رو به دست آورید؟ مقام سوم رو بله. از فن بیولوژی باشه مقام دوم رو. بله. و در همین سبقت چند مرتبه شما اشتراک نمودید؟ در دیگر لایحه ها چی رو پیشنهاد کردید شما؟ در دیگر سبقت ها از فن بیولوژی، شیمیا و کامپیوتر نیز اشتراک کردم و از این فن ها نیز لایحه ساختم. از فن بیولوژی باشد درباره ارگان‌های آدم، چه ارگان‌های آدم به کار می‌آید، همین رو در لایحه خودم نشان دادم و سزاوار جای دوم گردیدم. بله. و نیز از فن فیزیکا نیز اشتراک کردم و از فن فیزیکا لایحه ساختم که چه در کیهان نفس به ضرر کشیدن ممکن است. بله. و با همین و آنها پسند آمد و در این لایحه جای سوم رو اشغال نمودم. سلامت باشید. تشکر برای شما. و تماشاگران عزیز دویر با قهرمانان برنامه بهروز و محمد بابور یک سوژه را آماده نمودیم. این لحظه یک جا تماشا میکنیم برمیگردیم صحبت رو ادامه خواهیم داد. فقط با شبکه بهارستان بمانید.
дар литсей барои хонандагони болоёқад хонандагоне роҳ меёбанд ки сатҳи донишашон аз дигарон фарқ дорад. Беҳрӯз ва Муҳаммад Бобур яке аз чунин хонандагон ба ҳисоб мераванд. албатта ҳар дастоварди ин хонандагон боиси қадршиносӣ ва таҳсин аст. Ин аст ки дар ин боргоҳ низ гӯшаи ифтихорӣ ҷой дода шудааст ва акси қаҳрамонони барнома ва дастовардҳои онҳоро мушоҳида намудан мумкин аст. андешаи омӯзгорон ва дигар хонандагон дар мавриди Беҳрӯз ва Муҳаммад Бобур мусбат аст ва аз дастгириву ахлоқи ҳамидаи онҳо барои мо қисса намуданд. ёдрас мешавем қаҳрамонони мо ба гурӯҳи ҳаракати олимпии литсей шомил ҳастанд. Суҳбатулло Саъдуллоев омӯзгори ин боргоҳ ба суоле ки чӣ гуна хонандагон метавонанд ба ин гурӯҳ шомил шаванд чунин посух дод. на ҳар як хонандаи гӯем ки тасодуфӣ ба ин ҳаракати олимпӣ даст меёбад ё ки роҳ меёбад ва ин ду нафар шахсиятҳое ҳастанд ки тавонистанд дар натиҷаи имтиҳон супориданд ва ба принсипҳои муайян кардашудаи ҳаракати олимпӣ сазовор бошанду ба ин даста шомил шаванд. албатта ки ба ин ҳаракат шомил шудани хонандагон албатта чанд принсипҳо дорад. яке аз онҳо ки бештар хонандагон бояд бештар кӯшиши худомӯзӣ дошта бошанд, шавқу ҳаваси зиёд нисбат ба ҳамаи фан дошта бошанд ва бештар аз болои худашон кор кунанд, метавонанд ки як иштирокчии фаъоли олимпиада ва дар оянда соҳиби дастовардҳои назаррас гарданд ва ду нафар хонанда низ дорои чунин қобилиятҳо ҳастанд. Беҳрӯз ва Муҳаммад Бобур ғайр аз дарсҳои нақшавӣ инчунин ба худомӯзӣ машғул мешаванд. барои мисол онҳо дар ин синфхона баъд аз дарс барои иштирок дар сабқатҳои ҷумҳуриявию ҷаҳонӣ омодагӣ мебинанд. ҳамин талошу заҳмати хонандагон аст ки имрӯз парчами тоҷикистони азиз дар озмуну олимпиадаҳои байналмилалӣ парафшон аст ва мақоми тоҷикистон бошад дар арсаи ҷаҳон намоён. хоб муассисаи мо дар ҳудуди ҷумҳурӣ дар баробари таълиму тарбия ки мақоми махсусро касб кардааст ва дастовардҳои хеле зиёд дорад ва хеле пешсаф низ ҳаст, дар бахши олимпиадаҳои ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ низ дастовардҳои хеле зиёдро низ ноил гардидааст. ва ман бо боварӣ комил гуфта метавонам ки шогирдоне ки мо дар инҷо таълим медиҳем таҳсил менамоянд, номгардори ватану миллати хеш мешаванд. самараи таҳсил дониши хубу аъло ва рафтори намунавии ҳар хонанда аст. бо боварии комил гуфта метавонем ки хонандагони фаъоли ҷумҳурӣ ин пешсафии худро аз даст намедиҳанд ва мисли қаҳрамонони барномаи мо Беҳрӯз ва Муҳаммад Бобур бе дастовард ба ватан барнамегарданд. идомаи барномаи ифтихор аз тамошобинони азиз аз шабакаи Баҳористон ва ёдрас мешавем ки мо бо сафари хизматӣ дар шаҳри Турсунзода қарор дорем ва қаҳрамонони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд Беҳрӯз Худоёров ва Муҳаммад Бобур Аҳмадҷонов. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор ва мехоҳем суҳбатро бо Беҳрӯз идома бидиҳем. Беҳрӯз, шумо соли ҷорӣ дар олимпиадаи Авросиё иштирок намудед ки ин олимпиада ном дошт ҷустуҷӯ ва мақоми ифтихориро ба даст овардед. доир ба ҳамин сабқате ки иштирок намудед мехоҳем маълумот бигирем ба худ. Марҳамат. мо ин олимпиадаро аз омӯзгоромон фаҳмидем. ӯ гуфт ки омӯзгоромон гуфт ки ин гуна олимпиада вуҷуд дорад, метавонедтон иштирок кунедтон ва бо тариқи интернет иштирок кардем ва ҷои ифтихорӣ гирифтем. дар ин олимпиада 6 давлат иштирок кардам ва зиёда аз 3000 нафар будам. 3000 хонанда иштирок доштам. аз синфи 9 то 11 он қадар душвор набуд, спортем ва ҷои ифтихорӣ неки гирифтем. бале, саломат бошед. ва фикр мекунам ки гирифтани мақоми ифтихорӣ низ ин як дастовард аст миёни 3000 хонандагони мамолики дунё. минбаъд бояд дар кадом олимпиада шумо иштирок кунед? дар кадом чӣ гуна олимпиадаҳо дар назар аст? минбаъд олимпиадаҳои зиёд дар пеш аст ва мо иштирок мекунем
парчами Тоҷикистонро мебардорем, обрӯи мактабро, обрӯи падару модарамонро. саломат бошед, ташаккур барои шумо. Ва атрофи иштироки Муҳаммад Бобур дар як олимпиадаи дигар ҳам суҳбат мешавем, ки инам сатҳи байналмилалӣ буд ва ном дорад ФИСО. ва соли 2021 ва соли 2022 шумо иштирок намудед дар ҳамин сабқат ва мехостем атрофи иштирокатон ҳарф бизанед. дар Лаос дуюр гардид? бале. Марҳамат. соли 2021 якум маротиба иштирок намудам ва ин олимпиада аз фанни геометрия буд ва сазовори ҷои дуюм гардидам. ва боз ҳаракат кардам, ки боз як бор дигар иштирок намоям ва соли 2022 низ иштирок намудам ва дар ин сол бошад ҷои дуюмро ишғол намудам. ин олимпиадаҳо ба мо имконият медиҳад, ки дар донишгоҳҳои дилхоҳи хориҷа ба тариқи ройгон ё ки тахфиф дохил шавем ва таҳсилро идома диҳем. иштирок дар ин олимпиадаҳо имконият медиҳад, ки мо обрӯи Тоҷикистонро дар ҷаҳон баланд бардорем. Мин баъд шумо дар кадом олимпиадаҳо бояд иштирок намоед? омодагиҳо ба кадом олимпиадаҳо аст? ҳозир ман ба омодагӣ ба олимпиадаи амрико тайёрӣ дастодам. сафар кардани ҳастам ва агар ҷой ишғол намоям, ҷои аввалро ишғол намоям, метавонам тариқи онлайн дар ҳамун донишгоҳ таҳсил намоям. беҳтарин аст. саломат бошед. ба ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед шумо? ба дигар хонандаҳо тавсия медиҳам, ки онҳо низ ҳаракат кунанд ва хуб хонед, дар олимпиадаҳо иштирок намоед ва ҷаҳонбиниро зиёд кунед, метавонед муваффақ шавед. саломат бошед. ташаккур барои шумо. шумо дилхоҳ фаннеро метавонед интихоб кунед ва ҳаракат кунед, хонед ва олимпиадаҳо иштирок кунед. метавонед мисли мо иштирок кунед дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ҷой гиред. ташаккур барои шумо. ман дар таҳсили шумо барор мехоҳам ва итминони комил дорам, ки минбаъд дар сабқатҳои ҷаҳонӣ ки шумо иштирок менамоед, метавонед натиҷаи назаррас нишон диҳед, обрӯи худ, литсее ки дар ин ҷо шумо таҳсил мекунед ва Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ хоҳед кард. барои шумо барор мехоҳам ва барои дигар тамошобиноне ки ин лаҳзаҳоро тамошо намуда истоданд, барои шумо низ барор комёбиҳо орзумандам ва махсусан ба хонандагоне ки дар муассисаҳо таҳсил менамоянд, хуб хонед. хондан, омӯхтан, интихоби дуруст метавонад шуморо дар зиндагӣ муваффақ созад. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем, ки қаҳрамонони барномаи навбатии мо буданд Беҳрӯз Худоёров ва Муҳаммад Бобур Аҳмадҷонов. инҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад ва тамошобинони азиз, дар барномаҳои баъдӣ кӯшиш менамоем, ки қаҳрамонони дигарро даъват намоем ва ҳамроҳашон суҳбатҳои ҷолиб анҷом бидиҳем. ва шумо низ метавонед яке аз қаҳрамонони асосии барномаи ифтихор бошед. то барномаи навбатии ифтихор, тан сиҳат ва хонобод бошед. хайр.